салом, Фарзона ҳастам бо шумо дар YouTube канали Lifestyle in Korea. Аньясия яробун, Фарзонаем нида. Дӯстони подписчикони азиз, хуш омадед ба канали Оилаи Тоҷик дар Корея. Каме зуком ҳастам, яъне грипп ҳастам. ба садоям аҳамият надиҳед. Хабар муҳим аст, бояд хабарро ба шумо расонам. Танҳо хабарро ҷиддӣ гӯш кунед. фоҷиаи даҳшатовар дар Итевони Корея ҳангоми таҷлили ҷашни Ҳеллоуин рух дод. Тақрибан соати 22:15 шаби 29 октябр дар назди меҳмонхонаи Ҳемилтон дар шаҳри Итевони Корея издиҳоми шадид ба вуқӯъ пайваста садҳо нафарро маҷрӯҳ карданд. ба хадамоти наҷотдиҳии 119 тақрибан 80 занг дар бораи мушкилоти нафаскашии қурбониён ки эҳтимолан аз ҷониби издиҳом пахш карда шуданд қабул карда шуд. Ба бисёриҳо реаниматсияи дилушиш расонида шуд. Мақомоти шаҳр мегӯянд ки то соати 7:00 тақрибан 200 нафар дар иртибот ба ҳодисаи Итевон бедарак шуданд. хабарҳо дар бораи гумшудагоне ки дирӯз дар ҷои фоҷиа буданд тавассути 20 хати телефон аз ҷумла 02 21 99 86 60 86 64 86 78 ва 51 65 51 68 қабул карда мешаванд. маркази тамоси дасан 120 низ дастрас аст. ба қайдгирии шахсони гумшуда низ дар ошёнияи сеюми маркази хизматрасонии ҷамъиятии Ҳаннамдон дар Ёнгсангу гузаронида мешавад. ин даҳшат аз он сар шуд ки тақрибан соати 22:15 дар хиёбони танг дар нишебии назди меҳмонхонаи Ҳемилт издиҳоми азим ба амал омад. мардуми зич ки ба ду тараф ҳаракат мекарданд ба одамон фақат имкон намедоданд ки аз он паси дигар афтида мисли домино бароянд. ҳамчунин ба ин далел пулис ва хадамоти наҷотии 119 дар аввал натавонистанд ба вазъ мутаъддил вокуниш нишон диҳанд ки дар натиҷа теъдоди зиёди қурбониҳо ва маҷрӯҳҳо мунҷар шуд. аксари қурбониён ин ҷавонони тақрибан 20 сола мебошанд. оҳсеюн шаҳрдори пойтахти Сеул яъне Корея дар сафар ба Аврупо буд, яъне дар Ҳолланд қарор дошт. пас аз огаҳӣ аз фоҷиаи Итевон фавран аз Ҳолланд ба ватан парвоз кард. президенти ҷумҳурии Корея Юн Сук Йол субҳи имрӯз аз соати 9:45 дар назди мардум суханронӣ карда гуфт ки ҳукумат аз имрӯз то анҷоми вокуниш ба офати Итевон давраи мотами миллӣ муқаррар кардааст. дарҳол пас аз суханронӣ президент ба ҷои ҳодисаи фоҷиавӣ рафт, яъне дар Корея мотами миллӣ эълон карда шуд. дар ҳоли ҳозир дар бораи ҳалокати 151 нафар маълум шуд ки дар миёни онҳо 19 нафар хориҷӣ аз ҷумла шаҳрвандони Узбекистон, Эрон, Русия, Норвегия ва Чин буданд. дар ин бора дар брифинги ахири сардори идораи оташнишонии Ёнгсанг Чой Сонгун хабар дод. дар ин фоҷиаи марговар дар минтақаи Итевон ду шаҳрванди Федератсияи Русия кушта шудааст. сафорати Федератсияи Русия ба хонавода ва наздикони қурбониёни ҳодиса изҳори ҳамдардӣ кард. ба ҳамаи осебдидагон дар натиҷаи ҳодисаҳои фоҷиабори рӯзи 29 октябри соли равон дар Итевон шифои ҳарчи зудтарро таманно кард. инчунин тибқи маълумоти мавҷуда то соати 13:00 дар натиҷаи издиҳом дар ноҳияи Итевон як шаҳрванди ҷумҳурии Узбекистон ба ҳалокат расидааст. сафорат ба хонавода ва наздикони марҳум изҳори ҳамдардӣ кард. ба ҳамаи осебдидагон дар натиҷаи ҳодисаҳои фоҷиабори Итевон ки 29 октябри соли 2022 рух додааст шифои зудтарро таманно кард. айни ҳол хушбахтона аз осеб дидани ягон шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон хабар надоданд ва иншоаллоҳ ки умед мебандем хабар намедиҳанд. сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Корея дар саҳифаи расмии худ хабар доданд. ба таваҷҷуҳи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон бинобар ҳолати фавқулода дар ноҳияи Итевони шаҳри Сеул дар сурати ниёз ба кӯмак хоҳишмандем ба бахши консулии сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Корея бо мо дар тамос бошанд. дӯстони подписчикони азиз, тавсия медиҳам ки дар чунин ҷойҳои серодам хубтараш рафта иштирок накунед. худ ва саломатии худро нигоҳ доред, чунки шуморо наздикону хешовандон дар ватан интизор аст. боқӣ дар паноҳи худо бошед. хайр, ёробон, то маннаё, аньян.